тадбирандешиҳои судманди давлату ҳукумати мамлакат дар роҳи раҳоии кишвар аз бомбасти коммуникатсионӣ дар замони 30 соли истиқлолияти давлатӣ имкон дод ки рафту омади бемамонияти мусофирон ва ҳамлу нақли молу маҳсулот дар тамоми фаслҳои сол байни минтақаҳои кишвар пурра таъмин гардад. дар роҳи душанбе чаноқ ки 358 километрро дар бар мегирад, агарчи ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз тариқи он солҳои пеш барои 7 моҳ баста мемон, ҳамакнун он дар тамоми сол барои ҳаракат боз аст. дар замони истиқлолияти давлатӣ роҳи душанбе чаноқ дар асоси талаботи муосири байналмилалӣ таъмиру таҷдид ва имрӯз ҳаракат дар ин роҳи дорои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ бо роҳандозии усулҳои муосири хизматрасонӣ пурра дар 4 фасли сол кафолат дода мешавад. ба роҳ мондани фаъолияту хизматрасонӣ дар ин масири дорои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дар асоси низоми электронии пардохт, тавсеяи пардохти ғайринақдӣ ва пешниҳоди имтиёзҳо барои сокинони деҳоти шафати роҳ аз 50 то 90% дар самти самаранокии баланд ва бехатарӣ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар 4 фасли сол имкон фароҳам овардааст. дар роҳи душанбе чаноқ 3 нақб, 26 долони зидди тармавӣ ва 38 купрук мавҷуд аст ки барои дар ҳолати хоб нигоҳ доштани ҳама қитъаҳои он бо ташаббуси филиали ширкати Innovated Oral Solutions Ltd 210 техника ва 800 корманд ба кор ҷалб гардида, як озмоишгоҳи сайёр низ фаъолияти муассир дорад. аз шаҳри хуҷанд ба шаҳри душанбе раҳсипор ҳастем. чуноне мебинем фасли зимистон аст, дар кӯҳҳо барфҳо зиёд аст, раҳ кушода аст, ба мо ягон монеагӣ вуҷуд надорад. мо сипосгузории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки ба мо чунин шароитро фароҳам овардааст. бунёди роҳу пулҳо дар замони соҳибистиқлолии кишвар ба яке аз василаҳои асосию муассири пешрафти иқтисодии давлат ва таъмини шароити зиндагии сазовори шаҳрвандони мамлакат табдил ёфтааст. роҳи душанбе чаноқ ки асосан пойтахти мамлакат шаҳри душанберо бо вилояти суғд пайваст мекунад, дар ҳамлу нақли бору маҳсулот ва содироти он ба хориҷ аз кишвар ҳам нақши зиёд дорад. бо дар назардошти аҳамияти зиёди ин роҳ дар рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар ва расидан ба ҳадафҳои стратегияи ҳамасола, 50 километри он мавриди таъмири асосӣ ва 230 километр таъмири ҷорӣ қарор гирифта, дар 270 километри он хатҳои уфуқӣ кашида мешавад. Сафархуҷа Ризозода, Баҳриддини Мирзоалӣ, барои хабар.